Ассалому алайкум дӯстон ва мухлисони канали мо. Дӯстон азиз, ҳама каса як-якта лайкамонтон, видеоролика то охириша тамошо кунтон. Имрӯз барои шумоён 42 сар барраҳои элит овардем барои фурӯш ҳамаш. Тамошо кунтон, агар маъқул бошад, агар боз наздик рафта бентон, баъдан бемалол харидорӣ кунтон мешавад. Ҳамаги 42 сар барраи фурӯшӣ, дуташ нар, 40 та дигараш мода. Дӯстон азиз, одамое ки мода барра кофта гаштага одамон боштагар, имина барои шумо имрӯз видеоролик барои шумо мешавад. Тамошо кунтон, ҳамаш буз балаи калон калон госфандо ёфтем. Ҳамаш гибрид дӯстон азиз, машински парода ки афғони гибрид барраҳо дӯстон азиз. Тамошо кунтон, очошон гуфтасем ки соҳиби мол, очошон машински парода, дадошон пародаи афғонӣ гуфтасем. Хай тамошо кунтон, агар маъқул бошад, агар боз наздик рафта мебинитон, баъдан уверен шуда харидор мекунтон. Через WhatsApp харидор кунтон мешавад. Дар поёни экран соҳиби номераш ҳаст. Ҳамин номерона WhatsApp ҳам дорад. WhatsApp ба шумо или прамо занг зада харидор кунтон дӯстон азиз. Агар бисёр одам падра занг мезанад, ҳамон ба мумкин бардошта наметавонад. Бисёр одам мегӯяд ки ако намебардорад телефонашон, мегӯяд ҳамон ба гуфтасем ки отдельно WhatsApp шумо навистон, обязательно барои шумо ҷавоб метиҳад дӯстон азиз. Ино синни солашон дутта дурнушанда 3 моҳаш будааст. Мондагиш ҳамаш 4 моҳа 5 моҳа пешаш ҳамун декабрски таваллуд шудагиёшам ҳай гуфтасем. Пешаш калон калонаш бисёр инҷанда аснони калон калон. Дутта майтараш мондагиш ҳамаш калон калон барраҳо дӯстон азиз. 35 таш дӯстон азиз бирка дорад. Бирка дор ҳамаш. Хулас калон 5 тами 6 таш мехелаш ваяш хулас калон бирка надорад. Неки 35 таш гӯштанда бирка шай дӯстон азиз. ҳамаша хурду хӯрока саломатиш беҳтарин, айни ҳоли ягон хел камбудӣ нест. Адресҳо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. Мо ҳама вақт ноҳияи Бобоҷон Гафуров мебурорем. Мана тамошо кунтон, агар маъқул бошад, агар боз занг зада соҳибаш ба адресҳои мегӯяд, бо наздик рафта бентон дӯстон азиз. Ҳозир ман тоҷикиша фаҳмондасам, бо ӯзбекам мефаҳмонам барои ӯзбек забоно дӯстон азиз. Баъд ҳозир тоҷикиша мефаҳмонам, нарху навоша гуфта мегузарам, баъд давоми видео ӯзбекишаам гам мезанам дӯстон азиз. Дӯстон азиз, агар шумо территорияи Хуҷанд тамошо кардостагӣ бошед, агар даставкаш территорияи Хуҷанд бесплатни ташкил карда мешавад дӯстон азиз. Агар ки шумо аз тарафҳои Душанбе тамошо кардостагӣ бошед, агар тарафҳои Душанбе ҳам даставка дорем, амун гуфтаги нархҳомо харитон, агар амун даставкаш ки амин нархҳо шумо то хонатон бурда расонда мемонад, соҳиби мол албатта. Агар территорияи Хуҷанд бошед, агар наздик рафта мебинтон, савдо мекунтон, бо арзон ҳам мекунад дӯстон азиз. Аз тарафҳои Душанбе бошед, агар ҳамун гуфтаги нархҳомо то нархҳо харитон даставка дорад ҳамин нархҳо дӯстон азиз. Хуб, мегузарем масъалаи нархҳо навош ба дӯстон азиз. 1650 сомонӣ ҳар як дона барра дӯстон азиз. Мана нақс фикр кунтон, баъдан харидор намоитон дӯстон азиз. Ино якта дутта ва ба фикрам савдо намешавад. Ҳамин 42 сар агар кадомотон маъқул бошад, агар харидор кунтон, оптон фурӯхта мешавад. Кадомотон харидори ҷазман боштон, агар барҳои нағз зер намоитон дӯстон азиз. Пешошон ҳамаш мана алаф хурдост. хурду хӯрокашма хулас калон гап нест дӯстон азиз. Агар шумо аз тарафҳои Душанбе бошед, агар 1650 сомон ба любой ҷои Тоҷикистон даставка доранд гуфтан, соҳиби мол албатта. Ҳамин дар поёни экран рақамҳои соҳибаш ҳаст, занг зада хати соҳибаш муомила карда гирдон дӯстон азиз. 1650 сомонӣ ҳар як донаш. Ҳамин барраҳо фурӯхта мешавад. Мана дидостон ҳамаш дубмадор, хулас калон майда чуда барра нест дурнушанда дӯстон азиз. Дутта ё сета сиёшай мондагиш аснони ҳамаш зард барраҳо. Бо яктами дуттами сафедашам, дутта сафедашам будааст. Овна тамошо кунтон, агар маъқул бошад, агар харидор намоитон дӯстон азиз. ҳамаш барраҳои элита тоза барраҳо дӯстон азиз. Машински ки афғони парода гибрид. Хуб, акалар укалар машта обши 42 та барра бор.
Yoshlari 2 ta 3 oyligi bor, qolgani hammasi 4 oylik, 5 oylik, 6 oylikgacha barralar. Hammasini yeb ichishi zo'r. Biron xil kamchiligi yo'q. Hammasi ikkitasi qo'shqor barra, 40 tasi sog'liq barra, 35 tasi qulog'ida birkasi bor. Birkasi bor, nima narxlari ham arzon. Mana tomosha qilinglar, agar ma'qul bo'lsa, agar Xo'jand territoriyasida bo'lsalar ham besplatni dastavka qiladi egasi. Agar Dushanbe taraflarda tomosha qilayotgan bo'lsalar, narxlari ana shu aytgan narximizga olsalar, dastavkasi ham bor deyapti. Ana shu narxga dastavka qila oladi egasi. Narxlariga o'tsak agar, narxlari 1650 so'mdan yana savdo ham bo'ladi. Agar Dushanbe taraflarga bo'lsalar, mana shu narxga olsalar 1650 so'mdan olsalar dastavka qiladi. Любой joy, Tojikiston любой joyga dastavka qiladi. Agar Xo'jand territoriyasida bo'lsalar, besplatni taqdim qiladi. Arzon ham bo'ladi, yana dastavka ham qila oladi egasi. Tomosha qilinglar, agar ma'qul bo'lsa, savdo qilinglar egasida. Mashchoni parodasi bilan afg'on paroda gibrid deyapti asliy bitda. Hammasini yeb ichishi, salomatligi zo'r, biroq kamchiligi yo'q barralarda. Hammasi elita barralar. Xullas kelam. 40 tasi urg'ovchi barra, 2 tasi qo'shqor barra. Sog'liq 40 tasi sog'liq barra, 2 tasi qo'shqor barra. Hammasini yeb ichishi, salomatligi zo'r. Adreslar Bobojon G'afurov nohiyasida. Xo'jandda Bobojon G'afurov nohiyasida. Mana savdo qilib totishib olishlar mumkin, bemalol. Yana egasini oldiga borib, uydan borib ko'rib savdo qilishlar ham mumkin.